ҷамоати деҳоти Шурободи ноҳияи Шамсин Шоҳин дорои 2518 гектар замин буда, ба парвариши кишти зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла гандум, ҷав, лӯбиё, картошка, хӯроки чорво ва боғпарварӣ машғул мебошанд. Дар ҷамоати деҳоти Шуробод инчунин ба масъалаи истифодаи оқилонаи заминҳои наздиавлигӣ диққати асосӣ дода мешавад. Сокини деҳаи Шурободи ҷамоати деҳоти Шуробод Набихон Файзуллоев аз ҳисоби самаранок истифода бурдани қитъаи замини наздиавлигиаш, ки он 800 заминро ташкил медиҳад, даромади хуби иқтисодӣ ба даст оварда, дар баробари қонегардонидани талаботи оила маҳсулоти аз ин қитъа истеҳсолшударо ба бозори истеъмолӣ пешниҳод менамояд. Айни ҳол дар қитъаи замини наздиавлигӣ ин деҳқони асил туфайли заҳмати суботкоронаи 10 аъзои оила картошка, помидор, пиёз ва якчанд навъи сабзавоти барвақтӣ парвариш карда мешавад. Набихон Файзуллоев бо дарки он маънӣ, ки дар деҳот замин ягона манбаи даромади асосӣ баландбардоштани сатҳи некуаҳолии ҷомеа, ҳифзи амнияти рӯзиқаворӣ ва таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ ба шумор меравад, аз замини наздиавлигии хеш пурсамар истифода бурда, дар он ҳамчунин парвариши якчанд навъи ниҳолҳои дарахтони мевадиҳандаро низ баро мондааст. Файзуллоев Набихон дар ҳоли ҳозир дар ҳамин ҳавли картошка, помидор, хоб, қаламфур ҳамин чизоро барои истифодаи ҳамо захираҳои яксолаи худмон бо аҳли оила, мана бо оилаву бо фарзандон дар ҳамин ҷа меҳнат карда истодаем. тавре Набихон Файзуллоев иброз дошт, ҳар сол аз ин қитъаи наздиавлигӣ 2-3 ҳосил ба даст оварда эҳтиёҷоти оиларо бо маводи ғизоӣ таъмин менамояд. Аҳли оила ният дорад, ки баъди ҷамъоварии сабзавоти барвақтӣ сабзӣ, турб ва дигар намуди сабзавот кишт намояд. Набихон Файзуллоев, ки худ корманди хоҷагии ҷангал мебошад, дар қитъаи замини наздиавлигиаш ниҳолхона ташкил намудааст, ки дар он намудҳои гуногуни ниҳолҳоро, ки ба иқлими ноҳияҳои вилояти Хатлон мутобиқ аст, парвариш менамояд. Ман ҳамчун коркуни хоҷагии ҷангал дар имрӯз кор карда истодаем. Аз фурсат истифода бурда дар ҳамин ҳавли худам боз як гӯшаи боз ниҳол ва ниҳолхона ташкил кардагим, ки зиёда дар ҳоли ҳозир зиёда аз 3000 ниҳол дар ҳамин ҳавлим барои хизмати мардум, барои мардум тайёр кардагим. Зиёда аз 13 намуди ниҳолҳои мевадиҳанда. Ба андешаи Набихон Файзуллоев, ҳамасола бо зиёд намудани истеҳсоли сабзавот ба қадри кофӣ зирояти ғалладона ва дигар номгӯи маводи хӯрока захира менамояд. деҳқони асил барои беҳдошти сатҳу сифати зиндагии хеш аз ҳар поча замини корам самаранок истифода мебарад. дар деҳаи Шурободи ноҳияи Шамсин Шоҳин аксари сокинон аз қитъаҳои наздиавлигӣ самаранок истифода бурда, бозори истеъмолии ноҳияро бо маҳсулотҳои хушсифат ва тару тоза таъмин менамоянд. Назирмат Сафаров, Азизулло Саидов барои барномаи ахбор аз ноҳияи Шамсиддин Шоҳин.